дар донишгоҳи политехникии донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи Муҳаммад Осимӣ конференсияи ҷумҳуриявии илмии амалӣ таҳти унвони муаммоҳои саноаткунонии комплекси агросаноатӣ дар шароити муосир баргузор гардид. Конференсро муовини директори донишкада оид ба илм ва инноватсия Усмонҷон Ахмедов ҳусни ифтитоҳ намуд. Маърифат Раҷабова, намояндаи сарраёсати кишоварзии вилоят, аз зиёд шудани ҳаҷми умумии истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ба андозаи 14,5 миллиард сомонӣ дар вилоят, Анвариддин Муҳиддинов, доктори илмҳои биологӣ, устоди донишгоҳи политехникии донишгоҳи техникии Тоҷикистон дар кишвар фаъолият бурдани 1193 корхонаҳои коркарди маҳсулоти кишоварзӣ, Бобоев, номзади илмҳои кишоварзӣ, директори стансияи таҷрибавии хокшиносию мелиоративии вилоятӣ, Институти хокшиносӣ ва агросаноатии Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон, мелиоратсияи хокҳои хокистаранги Бӯрии Сангулохи Тоҷикистони Шимолӣ, роҳҳои афзун намудани маҳсулоти кишоварзӣ, Наим Рашидов, доктори илмҳои кишоварзӣ, устоди донишгоҳи политехникии донишгоҳи техникии Тоҷикистон ҷиҳати рушди комплекси агросаноатӣ, роҳандозӣ шудани 300 барномаҳои давлатӣ ва докторанти донишгоҳи аграрии Тоҷикистон Умедҷон Шарипов аз афзалиятҳои обёрии маърузаҳои илмӣ намуданд. Таъкид шуд, ки дар ҷаҳон беш аз 1,5 миллиард гектар замини кишт мавҷуд буда, танҳо 275 миллиард гектар обёрӣ мешавад ва аз ин шумора ҳамагӣ 6 миллиард гектар тавассути обёрии қатрагӣ ба роҳ монда шудааст, ки ин хело кам аст. Дар ҳолате ки чунин нави обёрӣ ба буҷаи оила ва кишвар аз ҳисоби сарфа шудани об, нерӯҳои барқ миллионҳо сомонӣ даромад меорад ва боздеҳи замин низ хуб мешавад, зеро обёрии қатрагӣ нуриҳои фоидаовари заминро шуста намеравад. Дар зербахшҳо, ки нимаи дуюми рӯз идома карда, баромадҳои 27 нафар устодони муассисаҳои олӣ, докторантон ва коршиносони соҳа шунида шуд.